Рӯзи шумо ба хайр, бинандагони арҷманд. Шумо барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро дар рӯзи панҷшанбе, 10 июл тамошо мекунед. Ин барнома бо иттифоқи кормандони Радиои Озодӣ дар Тоҷикистон ва Прага таҳия шудааст. Ҳоло ба унвони мавзӯъҳои нашр таваҷҷӯҳ кунед. Падари сарбози нерӯҳои марзбонӣ ба натиҷаи таҳқиқи марги фарзандаш бовар надорад. Сафарбек Раҳимзода аз додситонии Хатлон тафтиши одилонаи ин ҳодисаро тақозо кардааст. Мо дар далеломон ҳаста, ки тира ақиб задагиш, ҳами любой одам бибина, медона. Ҳамлаҳои афзояндаи Русия болои Украина президенти Амрико Доналд Трампро водор кардааст, ки ба Киев силоҳи дифоӣ фиристад. Мехоҳам дар як шакле ба мардум расонам, ки ман аз ин вазъ нороҳатам. Ин ҷанг ҳеҷ гоҳ набояд ба вуқӯъ мепайваст, набояд идома кунад. Дур аз ватан бошам ҳам, зодгоҳамро дӯст медорам, мегӯяд як муҳоҷири тоҷик, ки барои поккории кӯчаҳои Тоҷикистон ба наврасон пул медиҳад. Баъди каданаш мебинем, ки ҳамуҷа тоза шида, ком ранги дилит ҳуй меша ку, хеле хирсанд мешавад. Додгоҳи ҳарбии вилояти Хатлон ба баррасии парвандаи марги як сарбози қӯшунҳои сарҳадӣ оғоз кардааст. Суннатулло Қодиров, марзбони 21сола, моҳи апрели имсол дар вақти навбатдорӣ дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон аз тири силоҳ кушта шуд. Додситонӣ як ҳамхидмати ӯро боздошт кардааст, аммо пайвандони сарбози кушташуда аз натиҷаи тафтиш розӣ нестанд ва талаб доранд, ки қазия пурра рӯшан ва гумонбари воқеӣ ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ мавзӯъро пайгирӣ кардааст. Дуюм бора хокҳои кардагишон ин аҳоли бачарави чӣ кор кардан, бачара фирина. 3 моҳ аст, ки Сафарбек Раҳимзода дари мақомотро мекӯбад, то ба суолҳояш дар бораи марги писараш посух гирад. Фарзанди ӯ, Суннатулло Қодиров, моҳи апрели имсол дар вақти навбатдорӣ дар сарҳад ба ҳалокат расид. Мақомот гуфтанд, ки сабаби марги Суннатулло Қодиров аз беэҳтиётӣ тир парондани ҳамхизматаш буд, аммо падари сарбоз ба ин фарзия бовар надорад. Шикояти асосии мо, ки ҳамин чизи эксперт ку вообще дурӯғ гуфтага мода, ки мо дар далеломон ҳаста, ки тира ақиб задагиш, ҳами любой одам бибина, медона. Ё моро фиреб кардаян, ки тира пеш делара ҳам тхе гирифта вай кардаян. Мо фикр мекунем, ки ҳамун сарбози гумонбар шудаам ку, ҳамурам дурӯға ку грузить кардаган, подставить кардаган, ки ҳамуро маҳкам кардаган. Талошҳои мо барои суҳбат бо муфаттиши ин парванда бенатиҷа буд. Додситонии ҳарбӣ дар посух ба падари сарбоз навиштааст, шикоятҳои падари сарбоз санҷида шуданд. Намояндагони додситонӣ навиштанд, коршиносони мустақили тиббӣ ҷасади сарбозро аз қабр бароварда санҷиданд ва исбот карданд, ки тир аз тарафи пеш паронда шудааст. Бо вуҷуди ин, дар посухҳои расмии мақомот дар бораи марги Суннатулло Қодиров ихтилофҳо ба назар мерасанд. Қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ навиштааст, ҳамхизмати Суннатулло ба таври тасодуфӣ аз пушт ба ӯ тир задааст, аммо дар посухи додситонии ҳарбӣ омадааст, тир аз тарафи пеш ворид шудааст. Сафарбек Раҳимзода бо такя ба посухи қушунҳои сарҳадӣ мегӯяд, қотили писараш шояд дигар кас аст. Ҳамин сарпрокуратура гуфтагия, ки ду нафар посуда будагиан. Мо бо сабтҳои овозӣ дорем, ки ҳамун солдатҳои час гирифтагиу мақсад рухсатӣ меоянд ку, ҳамхизматҳои ҳам бачам авё ма гапа запись кардагим, ки позда се нафар будагиан. Ана сеюм нафар нест дар ягон ҷо, испарить шудага сеюм нафаршон. Бо иттиҳоми даст доштан дар марги Суннатулло Қодиров ҳамхизмати ӯ Асадулло Қурбонов дар боздошт аст. Додситонии ҳарбӣ алайҳи Қурбонов бо моддаи сӯистифода аз ваколатҳои хизматӣ, ки боиси марги инсон шудааст, парванда боз кардааст. Кодекси ҷиноӣ барои ин иттиҳом аз 8 то 12 сол зиндонро пешбинӣ кардааст. Сарбози дастгиршуда сокини шаҳри Исфара аст ва маълум нест, ки то куҷо иттиҳомро қабул кардааст. Рақамҳои волидайн ва адвокати сарбоз дастнорас буд. Марги сарбозони тоҷик дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ ҳодисаи нав нест. Дар гузашта ҳам дар натиҷаи тасодуфу муноқиша ба ҳалокат расидани аскарон мушоҳида шудааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп имкони ирсоли пойгоҳи зидди ҳавои Патриот ба Украинаро баррасӣ дорад. Ба қавли ӯ, ин силоҳи муосир имкон хоҳад дод, ки украиниҳо ба ҳамлаҳои ҳавоии Русия посух диҳанд. Аслан мақомдорони амрикоӣ ҳафтаи гузашта эълон карда буданд, ки тафтиши анборҳои аслиҳаро оғоз намуда, то анҷоми он фиристодани силоҳ ба Украинаро боз медорад. Баъд аз он ҳамлаҳои ҳавоии Русия болои шаҳру деҳоти Украина ба маротиб бештар шудааст. Мирзонаби Холиқзод мавзӯъро идома медиҳад. Субҳи барвақти рӯзи панҷшанбе бар асари ҳамлаи ҳавоии нерӯҳои Русия ба шаҳри Киев дасти кам 2 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо тани дигар ҷароҳат бардоштанд. Ба иттилои мақомот дар беш аз нисфи шаҳру деҳоти Украина садои бонги хатар баланд шуда, сӯхтори зиёде ба амал омад. Шаҳрдории Киев хабар дод, ки аз миёни 10 ноҳияи шаҳр 6 тои он зери ҳамла қарор гирифтааст. Дар баъзе ҷойҳо мушакҳо ва дронҳои русӣ ба биноҳо бархӯрда, боми 2 сохтумон оташ гирифтааст. Ин гурбаро бинед, аз ман бештар ваҳшазада аст. Танаш меларзад. Бинед, пашмаш аз тан ҷудо мешавад. Мисли саг нафаси вазнин мекашад. Рӯзи 9 июл низ бар асари ҳамлаҳои ҳавоии Русия дар шаҳри Константиновка, воқеъ дар шарқи Украина, 3 нафар кушта шуданд. Ба гуфтаи низомиёни украинӣ, танҳо дар ҳамлаҳои рӯзи чоршанбе Русия 728 дрон ва 13 мушаки Кинжалу Искандарро истифода бурдааст. Президенти Украина Владимир Зеленский дар шабакаи иҷтимоии Икс навишт, ки дар таърихи 9 июл Русия дар ҳамлаҳояш ба Украина бузургтарин миқдори аслиҳаро истифода бурдааст. Ӯ таъкид кардааст, ки Украина ташаббуси сулҳи президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трампро пурра ҷонибдорӣ мекунад ва умедвор аст, ки қонунгузории амрикоӣ бо таҳримҳои иловагӣ Кремлро ба қабули оташбас водор мекунад. Дар ҳамин ҳол президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп рӯзи чоршанбе изҳор дошт, ки эҳтимол ба Украина низоми зиддиҳавоии Патриот мефиристад. Мехоҳам дар як шакле ба мардум расонам, ки ман аз ин вазъ нороҳатам. Ин ҷанг ҳеҷ гоҳ набояд ба вуқӯъ мепайваст, набояд идома кунад. Онҳо рӯзе аз ҳар ду ҷониб 5 то 7 ҳазор нафар, аксаран ҷавононро аз даст медиҳанд. Ҷавонон кушта мешаванд. Доналд Трамп ваъда додааст, ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Украина аслиҳаи дифоии бештар мефиристад, то ин ки кишвар тавонад ба ҳамлаҳои афзояндаи Русия муқовимат кунад. Мақомот дар Ӯзбекистон танқидҳои Созмони Милали Муттаҳид дар бораи шеваи бархӯрд бо парвандаи Гулнора Каримоваро рад карданд. Маркази миллии ҳуқуқи инсон дар Ӯзбекистон дар як изҳороте посухи ҳукумати ин кишварро ба гузориши гурӯҳи кории Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳабсҳои худсарона дар робита бо парвандаи духтари калонии президенти пешин Ислом Каримов нашр намуд. Дар гузориши ин гурӯҳ ҳабсу зиндонӣ кардани Гулнора Каримова як амали ғайриқонунӣ номида шудааст. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ҳоло бо мо дар студия аст ва аз ӯ хоҳиш мекунем, ки мавқеи ҳукумати Ӯзбекистон ва хулосаҳои Созмони Милали Муттаҳидро дар бораи парвандаи Каримова ба мо бигӯяд. Бале, Хиромон, мақомоти Ӯзбекистон гуфтанд, ки дар гузориши гурӯҳи кории Созмони Милал назарҳои якҷониба истифода шудааст ва посухи расмии Тошкандро нодида гирифтанд, ки ин одилона нест. Дар посухи ҳукумат омадааст, аз ҷумла, ки тамоми парвандаҳои ҷиноятии Гулнора Каримова бар пояи муқаррароти қонун ва мутобиқ ба ӯҳдадориҳои байналмилалии Ӯзбекистон, аз ҷумла аҳдномаи байналмилалӣ дар бораи ҳуқуқи маданӣ ва сиёсӣ таҳқиқ шуданд. Ба таъкиди ҳукумати Ӯзбекистон дар тамоми марҳилаҳои додгоҳӣ ҳам адолат таъмин шудааст. Вале гурӯҳи кории Созмони Милал мегӯяд, 14 феврали соли 2014 Гулнора Каримоваро маъмурони амниятӣ бе амри додгоҳ боздошт карданд. 18 моҳ бо духтараш дар ҳабси хонагӣ буд ва духтараш ба мактаб ҳам рафта наметавонист. Бори дуюм Гулнора Каримоваро рӯзи 21 августи соли 2015 дар ошхонаи манзилаш дар шаҳри Тошканд муҳокима ва ба 5 сол ҳабси хонагӣ маҳкум карданд. Ҳукми ниҳоии ӯ соли 2019 содир шуд ва Гулнора Каримова ба 13 солу 4 моҳи зиндон маҳкум шуду ба зиндони занона фиристода шуд. Гурӯҳи кории Созмони Милал навиштааст, ки дар парвандаи Каримова чанд мавриди қонунҳои байналмилалӣ нақз шудааст ва барои ҳамин ҳукумати Ӯзбекистон бояд ба ӯ ҷуброни маънавӣ пардозад ва парвандаи Каримова аз нав ва одилона таҳқиқ шавад. То куҷо интиқодҳои Созмони Милали Муттаҳид метавонад дар сарнавишти Каримова таъсиргузор бошад ва аз сӯи дигар, Тоҳир, ин ки ӯ дар аз худкунии маблағҳои ҳангуфте гунаҳгор шудааст, ки онро ҳатто муфаттишони хориҷӣ ҳам тасдиқ мекунанд. Бале, Хиромон, додситонии кулли Ӯзбекистон гуфтааст, зарари умумие, ки Каримова ба манфиатҳои давлат ва шаҳрвандон расонидааст, беш аз 1 триллион сум ё беш аз 1 миллиард доллар ҳисоб шудааст. Яке аз қонуншиканиҳои ҷиддие ҳам, ки кишварҳои аврупоӣ Гулнора Каримова Каримоваро ба он муттаҳам мекунанд, ин аст ки ӯ аз ширкатҳои азими мухобиротии хориҷӣ дар Ӯзбекистон барои фаъолият дар қаламрави кишвар садҳо миллион доллар ришва гирифтааст. Вале то куҷо ҳукумати Ӯзбекистон хостаи Созмони Милалро барои пардохти ҷуброн ва муҳокимаи дигарбора иҷро мекунад, саволи ҷиддӣ аст. Аз ҷумла Абдураҳмон Ташанов, раиси созмони ҳомии ҳуқуқи Эзгулик, дар суҳбат бо Радиои Озодлик бахши ӯзбакии Радиои Озодӣ гуфтааст, ки хулосаҳои гурӯҳи корӣ бештар машваратӣ ҳастанд ва ҳукм иҷро надоранд. Ҳукумати Ӯзбекистон ҳам ба қавли ӯ ба эҳтимоли зиёд ҳукмро тағйир намедиҳад. Ҳомии ҳуқуқ Умида Ниёзова гуфтааст, Гулнора Каримова қурбонии беқонуние шуд, ки падараш, президенти аввалини Ӯзбекистон Ислом Каримов, онро эҷод кард ва дар ниҳоят духтараш ҳам ба чоҳи он афтод. Ташаккур. Тоҳири Сафар буд бо хулосаҳои парвандаи Гулнора Каримова аз дидгоҳи гурӯҳи кории Созмони Милали Муттаҳид ва ҳам ҳукумати Ӯзбекистон. Барномаро пай мегирем. Бахтиёр Сафаров, як муҳоҷири тоҷики муқими Москав, дар Тоҷикистон ташаббуси нодиреро ба роҳ андохтааст ва мегӯяд, то замоне ки пулаш тамом нашавад, маъракаи поккории маҳаллаву кӯчаҳоро идома медиҳад. Бахтиёр ба наврасоне, ки довталабона зарфҳои пластикиву дигар партовҳоро аз маҳаллаву ҷӯйбору кӯчаҳояшон ҷамъ меоранд, пул тақсим мекунад. Мегӯяд, ягона подоше, ки аз ин кораш мегирад, эҳсоси хуби кӯмак дар ободии ватанаш аст. Ҳамкори мо аз бахши Мигрант Медиа Ёқуби Ҳалим гузориш медиҳад. Ин бачаҳо барои ҳар халта партове, ки ҷамъ мекунанд, 30 сомонӣ подош мегиранд. Онҳоро ба ин кор ва аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ Бахтиёр Сафаров, муҳоҷири тоҷик аз Русия, ташвиқ кардааст. Бахтиёр мегӯяд, мехоҳад барои Тоҷикистон кори неке анҷом диҳад. Гуфтум, ки бародаро, кадом одаме, ки мақсад дар кадом минтақаи зиндагӣ мекунад, дар любой ҷой, худ дар Помир, худ дар Ванж, худ дар Душанбе, ҷой дар бошӣ, гуфтум, ҳамин бира ҳамун мусуркара сурат бигӣ ё ки видео кун, ҷуборора сурат гирифтесияну видео кардесиян, овардесиян, гирди хонора тоза. Уже дидам, ки ҳамин чиз дар шавқманд шиданда. Даъвати Бахтиёр дар шабакаҳои иҷтимоӣ бахусус наврасонро ҷалб кардааст, ки рӯзона ба ӯ аз 100 то 120 видео мефиристанд. Бахтиёр Сафаров сокини Душанбе аст ва 17 сол боз дар Москав зиндагӣ мекунад ва ҳамроҳи бародараш мағозаи начандон калоне доранд. Баъд шиштум, фикр кардум, гуфтум, ки чӣ кор кунам, ки ман хатяби ҳичиам ки набоша, камтарак дар ҳамин миллатам хубим бираса. Марам тоҷикам, берун ай ватан, мақсад чандин соло шуд ғарибам. Ба ёдаш замони наврасиаш дар русто расидааст, ки чӣ гуна худашро ба коре ташвиқ мекарданд. Вақте ки майда будам, ҳамин бибим вай мекарда, мегуфт, ки ба мерафтум пеш биби, мегуфтум, ки як коса ҷирғота шира бите бихӯрам. Ба хара медод, як дост медодак, ман мегуфт, ки бира як хар алаф меорӣ, ба як коса шират метиҳам. Ман саати 4 саҳарда мехезум, кати ҷурум мешиштем, харда мерафтем адир, як хар алаф меовардам, ба ма да як коса ҷирғот ва як коса шир медод. Ба ҳамура манам гуфтум, ки бия ҳамин гудакакора хая 100 рубла, 500 рубла, 1000 рубла, гуфтум, ҳамин гудакакора хирсан ки. Дига салом акабаха накаҷон, ҳосилаш адия накаҷон. Дар наворҳое, ки наврасони зиёде ба Бахтиёр Сафаров фиристодаанд, нақл мекунанд, ки чӣ қадар партов ҷамъ оварданду куҷоро покиза кардаанд. Бахтиёр мегӯяд, аз ҳисоби худаш ба бачаҳо пул медиҳад. Мегӯяд, аз ин кораш эҳсоси хубе дорад. Вақте ки як гирди хонаша тоза мекунад, як районша тоза мекунад, пешай ҳамун каданаш видео мекунад, роҳӣ мекунад, мебинам чӣ хел ҷазирай. Баъди каданаш мебинам, ки ҳамун ҷа тоза шидагия ку, ранги дилат ҳуй меша ку, хеле хирсанд меша. Бахтиёр дар муддати камтар аз 10 рӯз ба бачаҳое, ки дар поккории маҳаллаву кӯчаҳояшон саҳм гузоштаанд, 35 ҳазор рубл тақсим кардааст. Бо шӯхӣ мегӯяд, то замони тамом шудани пулаш ин накӯкориро идома медиҳад. Барномаи имрӯза ба анҷом мерасад. Ташаккур, ки бо мо будед. Матолиби бештарро метавонед аз сомонаи Радиои Озодӣ, саҳифаҳои иҷтимоии мо дарёфт кунед ва худатон ҳам метавонед барои таҳияи барномаҳои Ахбори Озодӣ саҳмгузор шавед. Агар шоҳиди ҳодиса ва ё саҳнаи ҷолибу муҳиме будед, метавонед дар борааш аз роҳи занги телефонӣ, навори видеоӣ ва аксу хабар маълумот диҳед. Шумораи телефон ва суроғаҳои мо дар сомонаи озодӣ.орг ва ҳам саҳифаҳои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо.